хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 22 феврал дар Паём ТВ. дар сух се нуқтаи гумрукӣ дар марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон мақоми байналмилалӣ хоҳанд гирифт. Илова бар ин, боз шудани ду гузаргоҳи иловагӣ дар назар аст. Дар ин бора Зафар Маҳмадиев, сардори раёсати гумруки вилояти Сохт хабар дод. Ба гуфтаи ӯ, гузаргоҳҳои гумрукии Хаштяк, Сарбанд ва гузаргоҳи ноҳияи Зафаробод ба гузаргоҳҳои байналмилалӣ табдил хоҳанд ёфт. Илова бар ин, фаъолияти ду гузаргоҳи иловагӣ аз сар гирифта мешавад. Интизор меравад дар як моҳ ин масъала ҳал шавад. Дар байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон 16 гузаргоҳи сарҳадӣ мавҷуд аст, ки 5 онҳо дар марзи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Ҷумҳурии Ӯзбекистон гузаргоҳи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. Нуқтаҳои назорати байналмилалӣ шабу рӯз кор мекунанд. мутахассисони агентии омори кишвар аз афзоиши қимати баъзе маҳсулоти хӯрокворӣ 0.5%, маҳсулоти ғайриозуқа 0.9%, хизматрасонӣ ба аҳолӣ 0.1% хабар доданд. мувофиқи маълумот, нархи сабзавот 9.5%, гречка 7.7%, биринҷ 5.6%, шир 3.6% қимат шудааст. инчунин нархи техникаи маишӣ 2.5%, маводи шустушӯӣ 2.4%, маҳсулоти дорусозӣ 0.9%, либос, пойафзол ва масолеҳи сохтмонӣ 0.5% боло рафтанд. агентӣ ҳамчунин болоравии нархҳои таъмири пойафзол, дузандагӣ ва хадамоти таълими томактабиро зикр карданд. тибқи пешгӯиҳои агентӣ, таваррум дар соли 2023 дар доираи 6% ду банди изофӣ боқӣ мемонад. ҳамин рақам ба такрор тӯли чанд соли охир гуфта мешавад, аммо воқеият дигар аст. ӯзбекистон, кишвари ҳамсояи Тоҷикистон, бо ширкатҳои мисрӣ 20 шартномаи ҳамкорӣ баст, ки маблағи умумии он ба 1 миллиарду 600 миллион доллар мерасад. мулоқоти Мирзиёев бо соҳибкорони мисрӣ рӯзи 21 феврал дар Қоҳира сурат гирифт. Президенти Ӯзбекистон 20 феврал бо сафари дурӯза ба Миср рафт ва он ҷо бо роҳбарони ширкатҳои мисрӣ мулоқот кард. Мирзиёев аз соҳибкорони мисрӣ даъват кардааст, ки ба бахшҳои чун энержӣ, техникаи энержӣ, кимиёвӣ, канданиҳои кӯҳӣ, насоҷӣ, кишоварзӣ, дорусозӣ ва коркарди пӯст сармоягузорӣ кунанд. Мирзиёев ҳамчунин рӯзи 21 феврал бо президенти Миср Абдулфаттоҳ Ал-Сиси мулоқот кардааст. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 22 феврал эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, қадри 100 рубли русӣ баробари 14 сомониву 45 дирам аст. қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистон 1078 сомониву 19 дирам арзёбӣ шудааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1149 сомониву 78 дирам муайян кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1838.94 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures London $83.04 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightsville Grad Oil New York $76.05 муомила шуд.